Барномаи Ахбори Озодиро аз студияи марказии радио мустақиман тамошо доред. Имрӯз сешанбе, 29 январ аст ва ман, Шаълои Гулхоҷа, ҳамроҳи шумо. Нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯъҳои рӯз. Зани 70-сола мегӯяд, ки худсӯзӣ накардааст. Сокини ноҳияи Айнӣ аз мақомоти Тоҷикистон талаб дорад, афродеро, ки ӯро ба чунин ҳолат гирифтор кардаанд, муҷозот шаванд. Додситони кулли Тоҷикистон мегӯяд, бо иқдомҳои мақомоти қудратии Тоҷикистон вазъ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба эътидол даромадааст. Қариб 30% камтар ба қайд гирифта шуд. Умуман, ки ягон проблема ҳозир дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вобаста ба ин масъалаҳо дида намешавад. Дари шикаста ва умеди барбод рафта. Як гурӯҳ муҳоҷирон аз шаҳри Москав мегӯянд, баъди амалиёти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 400 ҳазор рубли русӣ ва санадҳояшон ғайб задаанд. Ҳамаи чизмова гирифтагиян, сум пума. Бояд кӯдака овардагием, ки лечение кунем. Сум пума гирифтагиян, намедонем, чӣ кор кунем, куҷо муроҷиат кунем. Як зани 70-солаи ноҳияи Айнӣ, ки дар боздоштгоҳи пулиси ноҳия сӯхта буд, аз беморхона ба дафтари душанбегии Радиои Озодӣ омад. Истат Қурбонова аз ҳукумати кишвар мехоҳад, нафароне, ки ӯро ба ин ҳолат расонданд, ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Мана алда кардану буровардан ино. Моҳи октябр боз гуфтем, ки ман гуреза будем. Ман куҷома гирезам? Ман ягон ҷо нагирехтем. Мана санксия додану, алда кардану, гирифтану, бурдану, анами рӯз ба мана расондан. Бояд ман санксия би шинос шавам буд, бояд ман санксия имзо монам буд. Ино ноҳаққуна мана анами авҳол ба оварда расондан. Бояд коркуни орган оварда санксияшо нишон тиҳад ё суд мана ҷиғ занад буду гуфт, ки ту ба ман санксия додам, ин имзо кун, ё Абдумаҷидзодаш ҷиғ занаду гуфт, ки санксия накарда, ман ҳамту якбор бурда, мана дар турма зер кард, ҳамин рӯз ба расонданама. Қаблан вакили мудофеи Истат Қурбонова гуфта буд, ки вай худашро оташ задааст, аммо кормандони милиса ба Озодӣ гуфтанд, ки ӯ ба тани худаш оби ҷӯш рехтааст. Вале ҳоло дар суҳбат ин зани солхӯрда мегӯяд, ки он шаб панҷ корманди милиса дар боздоштгоҳ бо ӯ бадрафторӣ карда, бо зӯрӣ сӯзандору мезананд. Баъди ин, ба гуфтаи Истат Қурбонова, вай аз ҳуш рафтаву вақте ба худ омад, баданаш сӯхта буд. Дар ҳар ҳолат, мақомоти ноҳияи Айнӣ то кунун дар ин бора расман тафсилот надода, аз суҳбат худдорӣ меварзанд. Зимнан, Истат Қурбонова ба худсарона ғасб кардани қитъаи замин айбдор мешавад. Дар Тоҷикистон то 3 моҳи дигар қонуни нави мубориза бо ифротгароӣ таҳия мешавад. Дар ин бора имрӯз додситони кулли Тоҷикистон зимни суҳбат бо рӯзноманигорон хабар дод. Ҳарчанд, ба таъкиди Юсуф Раҳмон, парвандаҳои марбут ба ифротгароӣ дар кишвар дар як соли ахир камтар шудааст. Шодмони Ятим низ дар ин нишаст буд ва натиҷаи онро дар як гузориш хулоса кард. Юсуф Раҳмон, додситони кул, имрӯз ба суолҳои хабарнигорони тоҷик ҷавоб гуфт ва яке аз суҳбатҳо вазъи имсолаи Бадахшон буд. Додситони кул гуфт, ҳоло дар вилояти Бадахшон вазъ ором аст. Гурӯҳҳои муташаккил на танҳо дар Хоруғ ҳастанд, ино дар дигар минтақа ҳастанд, дар тамоми дунё ҳастанд. Вазифаи мо ҳам аз он иборат аст, ки бар зидди гурӯҳҳои муташаккил мубориза барем. Ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, дар соли гузашта сатҳи ҷинояткорӣ дар ин вилоят коҳиш ёфтааст. Дар натиҷаи фаъолият аз моҳи сентябр сар карда то имрӯз зиёда аз 400 силоҳи оташфишон аз аҳолӣ гирифта шуд. Хоб, вазъ пурра таҳти назорат қарор дорад. Сатҳи ҷинояткорӣ назар ба соли гузашта қариб 30% камтар ба қайд гирифта шуд. Умуман, ки ягон проблема ҳозир дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вобаста ба ин масъалаҳо дида намешавад. Ба гуфтаи масъулони додситони кул, мақомоти тоҷик дар якҷоягӣ бо дигар созмонҳои байналмилалӣ боқимонда шаҳрвандони Тоҷикистонро, ки ҳамроҳи шавҳар ё наздиконашон ба ҷангҳои Ховари Миёна рафта буданд, ба ватан бармегардонанд. Аввали ҳодисаҳо, яъне давоми аз соли 13-14 инҷо гирем агар, зиёда аз 350 нафар чунин ашхос ба ватан баргардонида шудааст. Аз ҷумла зиёда аз 150 нафар ин занҳо ва фарзандои ноболиғи онҳо мебошанд. Додситони кулли Тоҷикистон дар масъалаи шиканҷа аз тарафи кормандони мақомот, ки борҳо нигаронии созмонҳои байналмилалӣ шудааст, посух дод. Ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, соли гузашта танҳо ду нафар бо ин ҷурм зиндон шуданд. Кадом муроҷиате мешавад, арзу шикояте мешавад нисбати коргарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ оид ба роҳ додан ба шиканҷа, он аз тарафи прокуратура ҷиддӣ мавриди баррасӣ қарор мегирад. Дар соли гузашта 4 парвандаи ҷиноятӣ, хоб, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд оид ба ин ҳолатҳо. Хоб, аз ин 4 парвандаи ҷиноятӣ 2 парвандаи ҷиноятӣ аллакай ба суд фиристода шуд ва шахсони гунаҳкор маҳкум карда шуданд. Ҳарчанд додгоҳ гуноҳи 2 нафар корманди мақомот бо ҷурми шиканҷаро собит кардааст, аммо ҳомиёни ҳуқуқи инсон мегӯянд, маъмулан гуноҳи кормандони мақомот пушти парда мемонад. Ахиран додситонии вилояти Хатлон парвандаи ҷиноии 2 афсари милисаи ноҳияи Ёвон, Сайёдҷон Қодиров ва Муҳаммад Ҳайдаров, ки ба шиканҷаи Шаҳбоз Аҳмадов муттаҳам мешуданд, қатл кардааст. Ҳафтаи гузашта додгоҳи низомии Хуҷанд муҳокимаи як афсари полисро ба шиканҷаи Комил Холназаров, як сокини ин шаҳр, шурӯъ кард, вале ба парванда муҳри махфӣ зада шуд. Ҳамчунин додситони кулли Тоҷикистон масъалаи ришваситонии масъулони тарҳи шаҳрдориро бо номи манзили дастрас шарҳ дод. Гуфта шуд, раёсати парвандаҳои муҳими додситонӣ онро зери назорат гирифта, 4 нафар боздошт шудаанд. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Шӯҳрат Улфатов, ки аз зери харобаҳои як хонаи фурӯрафта дар Магнитогорски Русия берун оварда шуд, имрӯз аз бемористон ба хонааш баргашт. Дар хона хешовандон ба ӯ бори аввал гуфтанд, ки дар таркиши бино ҳамсар ва 3 фарзандаш ҷон доданд. Бахтиёр Султонов мегӯяд, баъди шунидани хабари марги азизонаш, бародарзодааш Шӯҳрат Улфатов аз ҳуш рафт ва бо кӯмаки табибони ёрии таъҷилӣ ба худ омад. Барои расонидани ин хабар ба Шӯҳрат модар ва падараш аз Тоҷикистон ба шаҳри Челябинск рафтанд. Фоҷиа дар Магнитогорск субҳи 31 декабр иттифоқ афтод ва ҷони дасти кам 39 нафарро гирифт. Тафсилотро дар ин бора метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org пайдо кунед. Ман барномаро идома медиҳам. Субҳи имрӯз як гурӯҳ аз муҳоҷирони тоҷик бо фиристодани навор ба мо нақл карданд, ки чанд шаби гузашта ҳуҷраи хоби онҳо аз сӯи нирӯҳои таъиноти махсус ва кормандони пулиси Москав тагурӯ шудааст. Ба нақли Мутеулло Салимов, яке аз ин муҳоҷирон, онҳо тӯли 2 моҳи ахир дар меҳмонхона ва ё худ ҳостели шаҳри Домодедово зиндагӣ мекарданд. Вақте субҳ аз кор баргаштанд, дари ҳуҷраро шикаста ва либосҳову рахти хобашонро паҳну парешон диданд. Шаби 23 ва шаби 24 мо дар кор будем, саҳар омадем, ҳамаи дар кандагӣ, ҳамаи сумка пунга кандагӣ, ҳама тухму чош. Вақте пурсидем, даҷа чӣ гап шидагиай, коменданти ҳами гостиница гуфт, ки амон дармадагиай, амоно дармадагиян ва қатъи милиса поли ҳамаи документҳову ҳуҷҷатҳову чӣ чизе ки доштем дар ҳамиҷа, сум-пум ҳама ма гирифтагиян. Ҷое ки муроҷиат менем, мегӯянд, шумо пропискаи московский, дар оҷа ҳақ надоред зиндагӣ кардан. Мо ростига тарсидем, ки арза бинависем дар мақомоти милиса. Иҷа намедонем, ки куҷо муроҷиат кунем. Кӯдакҳоро овардагием ҳамиҷа, доверенностьҳошу ҳамаи чизмова гирифтагиян, сум пум ва бояд кӯдака овардагием, ки лечение кунем. Сум пума гирифтагиян, намедонем чӣ кор кунем, куҷо муроҷиат кунем. Мутеулло Салимов нақл кард, ахиран дар наздикҳои маҳалли зисти онҳо ҷинояте содир шудааст ва онҳоро низ дар ин робита бозпурсӣ карданд. Амалиёти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ дар робита ба ҳамин ҳодиса будааст. Аммо баъди ин амалиёт аз утоқи муҳоҷирон 400 ҳазор рубли русӣ гум шуд. Маблағе ки ба гуфтаи Салимов барои табобати фарзандаш ҷамъоварӣ карда буд. Тавре маълум шуд, аз ин қазия ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия низ хабар доранд. Ман аз онҳо хоҳиш кардам, ки ҳатман дар он хобгоҳ шояд ки камераҳо бошанд ва сабт кардан. Онҳо гуфтанд, ки камераҳо ҳастанд ва ба гуфтаи роҳбари ин корхона ин камераҳо сабт намекунанд, кор намекунанд ва худи роҳбари ин хобгоҳ ҳозир дар пулис аст ва масъалаи ин корро мебинад. Ва ман хоҳиш кардам, ки баъди омадани роҳбари ин корхона бо ман дар тамос шаванд, вале мутаассифона баъдан дар тамос. Каримҷон Ёров ба муҳоҷирон машварат медиҳад, ки ҳаргиз маблағҳои худро дар утоқҳои зисташон нигаҳ надоранд. Дар пайи муроҷиати корбарони Озодӣ Видео мо бо хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия тамос гирифтем ва шумораи телефони ҷабрдидаҳоро ба онҳо додем. Намояндагони хадамот гуфтанд, баъди як соат ба онҳо занг занем ва мо чунин ҳам кардем. Шаҳрвандои моро бурдан, як бор хай пурсиш кардиану ана ҳозир тафтишот рафта истода. Ҳамун следствие гуфтанашон дар кор. Агар дар ҳақиқат бошад, дар куҷо мондагӣ буданд, чӣ кардагӣ буданд. Вале мо гуфтем, ки ки делая бурсодааст, чӣ вай кардааст, ҳамаша муайян кунедтон, мо ба буроетон, мо телефонҳои мо ҳаст ва ёба. Вобаста ба салоҳиятмон кӯмак мерасонем. Аз ваколати мо берун бошад, бо масалан намояндагиҳои расмии дигар аст, консулгарӣ аст, сафорат аст. Иброҳим Аҳмадӣ, сухангӯи хадамоти муҳоҷират, ваъда дод, ки қазияи мазкурро зери назорати худ қарор медиҳанд. Солона садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон бо умеди пайдо кардани рӯзӣ ба Русия рахти сафар мебанданд. Хонаводаҳои онҳо дар Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фиристодашуда ба ислоҳ якашонро дум мекунанд. Аммо мавридҳое низ кам нест, ки муҳоҷирон дар кишвари ғурбат бедарак мешаванд ва пайвандон ҳатто солҳои дароз аз онҳо на хате мегиранду на хабаре. Сарангези Наврӯзшов ва Амриддин Олимов дар мисоли чанд хонаводаи чашмбароҳ ин мавзӯъро таҳқиқ карданд. Нилуфар як сол боз ба касе иҷоза намедиҳад, ки мӯяшро қайчӣ занад. Ӯ қариб ҳар рӯз аз модару бибӣ мепурсад, ки кай мӯяш дароз мешавад. Ин интизори Нилуфар ба ваъдаи бозгашти падараш аз муҳоҷират вобаста аст. Падар дар суҳбатҳои телефонӣ пайваста ба Нилуфар мегуфт, ҳар вақте мӯи духтари зебояш дароз шавад, ӯ ҳам аз муҳоҷират бармегардад. Дадашон мегуфт, барф бубора, баъд миё. Ва гуфтанд чанд бор, ки барф об шида, гуфт баҳор шида, дига намеоед бай. Муҳаббат Ҷаҳонова, модари Зоир Зокирови 33-сола, ҳудудан як соли ахир пинҳонӣ аз кӯдакон барои писари гумшудааш ашк мерезад. Ин модар мегӯяд, хоб аз чашмонаш паридааст ва ҳар боре хабари овардани ҷасади муҳоҷиреро мешунавад, ҳолаш хеле бад мешавад. Фикрам чун куҷо мера, ина якта ҳамсоямона додарша ай Россия паралич овардан, дина гур кардан ҳавай бачая. Чӣ фикро да мерам агар? Да ҳақиам бачаакам мурдаме. Иқа хушру бача дорам оқи. Ба гуфтаи модар ва ҳамсар, Зоир то баҳори соли 2018 пайваста ба онҳо тамос мегирифт ва бо кӯдакон суҳбатҳои видеоӣ мекард. Моҳҳои ахир пеш аз бенишон шудан ӯ дар суҳбатҳояш бо хонавода аз он шикоят мекардааст, ки корфармо пули корашро намедиҳад. Бори охир 5 марти соли гузашта занг задааст. Чӣ қазиқӣ гуфтум, гуфт пулома надодестиям, гуфт. Ба ман гуфтум, хе пулота надодестиям, хе биё. Аз баҳори соли 2018 хонавода аз ин муҳоҷири ҷавон хату хабаре нагирифтаанд. Телефонаш хомӯш аст ва саҳифаҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол нест. Мақомот мегӯянд, омори расмии теъдоди муҳоҷирони бенишоншударо надоранд, аммо созмонҳои ҷамъиятии кор бо муҳоҷирон аз бедарак шудани садҳо муҳоҷири тоҷик дар як сол хабар медиҳанд. Дар соли 2018 беш аз 300 шаҳрванди Тоҷикистон аз мақомот ва бархе аз созмонҳои кор бо муҳоҷирон ва ҷамъияти Ҳилоли Аҳмар барои ҷустуҷӯи наздикони гумшудаи худ кӯмак хостанд. Ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон, ки якҷо бо Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх лоиҳаи барқарорсозии робитаҳои оилаҳоро амалӣ мекунад, бештар аз ҳама аз наздикони муҳоҷирон дархост барои ҷустуҷӯ мегиранд. Соли гузашта ба ин созмон барои ҷустуҷӯи 138 нафар муроҷиат карданд. Бештари онҳо, ки аз сабабе ки худро ба қайд намегиранд, яъне ки дар ягон ҷо вай намекунанд, бештари онҳо, яъне ки робитаи оилавияшон қатъ мегардад. Бештари дархостҳои охирон ҳамаи солҳои охир ба муҳоҷирони меҳнатӣ вобастагӣ дорад. Аксар созмону ҷамъиятҳое, ки бо муҳоҷирон кор мебаранд, мегӯянд, дар бисёр маврид муҳоҷирон бо номунасаби дигар ба боздоштгоҳҳо меафтанд ва бо ҳамин сарнавишти онҳо барои пайвандон дар Тоҷикистон моҳҳову солҳо норӯшан монда, ҷустуҷӯи онҳо ҳам тӯл мекашад. Бо таманнои он ки ҳамаи гумшудаҳо пайдо шаванд ва бо умеди дарёфти хабарҳои хуб барномаи имрӯзро поён медиҳем. Бо сипос ба якояки шумо азизон барои ҳамроҳӣ. Тафсилоти гузоришҳоро дар Озодӣ Видео тамошо кунед. Хабарҳои бештар аз ин дар cw.ozodi.org вебсайти мо дастрас аст. Фиристодани аксу наворро ба унвони Озодӣ Видео фаромӯш накунед. Фардо субҳи навиди бомдодӣ пешниҳоди шумо мешавад. Албатта бехабар намонед. То он вақт Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.